Хонаи шумо печкагӣ бошад, плита бошад, отопление бошад, марҳамат, бемалол ҳамин гуна натиҷаи потолок зада метавонед хонатона. Бисёр кас медонад дар бораи натиҷаи потолок чӣ хел истифода бурдесен, бемалол дар комментария нависед. Тақрибан 1500 дона ҳамин хели гули натиҷаи потолок ҳаст. Ҳозир ин хонаро бинед, дӯстони азиз, чӣ хел баромадааст. Мо уйда размерimiz нечига неча ака? Ина дастшонда як корча, ҷои ҳамон листораро шикоф мекунад, тамошо кунед. Ина дӯстони азиз, ҳолати натиҷаи потолокро часпондасан, нигоҳ кунед чӣ хел мечаспонад. Ассалому алайкум дӯстони азиз, имрӯз янги навори мо дар бораи натиҷаи потолок. Акнун имрӯз якум бор дар бораи натиҷаи потолок гирифтесем дӯстони азиз. Медонед ки ҳозир бисёр ҷода натиҷаи потолок чанд сомон шудааст, чӣ хел шудааст, ҳозир бисёр модда шудагӣ. Видеоро бо диққат то охириш тамошо кунед. Нархош чӣ хел мешавад, дизайнош чӣ хел аст, дар як рӯз чанд қад квадрат мезанад. Як хонада задан, мисол хонаи 3 ба 4 ёки 5 ба 6 задан бошад, чанд қад расход мешавад, ҳамаша барои шумо гап зада метаҳем. Ҳозир дар бораи ҳамин натиҷаи потолок аз акай Шералӣ мегирем. Акай Шералӣ, ассалому алайкум. Келасизmi? Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimisiz? Bir obunachilarimizni ko'rishib olishingiz mumkin. Assalomu alaykum, Qalqizobod tumani obunachilari. Xo'p, do'stlar aziz, ин бародар бо забони ӯзбекӣ гап мезанад ва барои шумо бо забони тоҷикӣ перевод карда метиҳам. Ака, necha yildan beri shu ish bilan shug'ullanasiz? Stajingiz bor? 6-7 yillik staj bor Moskvaga ishlagan endi. 6-7 yil, tushunarli. Ин бародармон 6 сол, 7 сол шуд ки дар бораи ҳамин натиҷаи потолок staji корӣ дорад, дӯстони азиз. Xo'p, bu kvadratlar necha puldan bo'lyapti endi? Прозрачный oq svetlari bor. Misol, qanaqa svet desa bor, 80 so'mdan boshlanadi to 200 so'mgacha. 200 so'mgacha. Endi bu periodlar qaysi qancha borib o'rnatishingizga bog'liq. Shunaqami yoki ya narxlar ko'tariladimi? Yo'q, farqi yo'q bizga. Farqi yo'q, ha? Qizig'i yo'q, uni qayerga so'rab kelamiz. Tushunarli. Narxoy natijada потолок дӯстони азиз, ай 80 сомон саршида то 200 сомона дизайн o'sha vobasta. Прозрачный мегин, siyoh мегин, gildor чанд намуд, necha xil dizaynlari bor, gullari bor aka? 1,5 ming namud bor, 100 tasi yetadi. 1,5 ming. Taqriban 1500 dona ham xili guli natijada потолок ҳаст. Hozir дар ин ҷо кор кардаsan, чӣ хел мезанад, ҳамаша барои шумо фаҳмода медиҳем. Aka, bu ko'p kishi savol berishi mumkin, issiqda cho'kib ketishi mumkin yoki bo'lmasam osilib qoladi yoki yirtilib qolsa ketib qoladi. U qanaqa? Bu narsasi to'lqa tomdan suv o'tib buni ustiga tushsa, haqiqatan cho'zilib qoladi, osilib qoladi. Atak issiqqa boshqaga 100% mana shu 100% garantiya necha yil garantiya bersak bo'ladi? Endi bizga garantiya buni 10 yil degan. To'lqa kraskasi o'zi turaveradi. Osilib qolishga garantiya 100%. 100% yog'iga. Tushunarli. Misol kas savol metayat, eng natijali patolog nima mешавад? Ба гармӣ печка монед, кашор шида мемонад ёки дидан полни дида меравад, хеле нест. Корашта 100% кафолат метиҳад, краскашта 10 сол завод кафолат медодад, дӯстони азиз. Печкalik uygami, plitalik uygami, отоплениягami qo'ysa bo'laveradi. Urib kelyapmiz. Bemalol. Bemalol. 100%. Хонаи шумо печкагӣ бошад, плита бошад, отопление бошад, марҳамат, бемалол ҳамин гуна натиҷаи потолок зада метавонед хонатона. Касоне ки натиҷаи потолок дар хонашон бошад, чӣ хел баромадаги, чанд сол шид хизмат кардаиста, фикротонро бемалол дар комментария нависед, дӯстони азиз. Акнун бошад, дар ин пара ҳозир бачаҳо кор кардан нишон медиҳем. Ҳозир бу верандamiz nechiga necha bo'ldi aka? Почти 14 metr. 14 metr. 14 ga 2,5. 280. 280. Дарозии верандамон дӯстони азиз 14 метр ба 2,80 мешавад. Як бор тамошо кунед чӣ хел баромадаги. Қариб ки 1500 дона дизайнош ҳаст. Акнун соҳиби хона кадом дизайна мақбул кунад, ҳамина печат карда мебиёрад. Ана siz WhatsAppingizga chiqsa, siz dizayndan tashlab berasiz. Katalog tayyorlab beramiz. Aha, katalog tayyorlab, qaysi bir ma'qul qilsa, shuni urib beraverasiz. Endi hammasini sinasi har xil. Bizga tayyorlab beradi, biz hammasini sinasini aytib, javob berib, qabul qilib beramiz. Tushunarli. Do'stlar aziz, raqamho дар зери навор ҳаст. Касоне ки занг задан бошад, дар WhatsApp муроҷиат мекунед. Дизайноша партофта медиҳад. Чанд сом мешавад, чӣ хел мешавад, ҳамаша барои шумо мефаҳмонад. Акнун дар ин ҷо ина устод кор кардаиста, пад уровен qo'yib ketadi, xudo xohlasa, shundaymi? Ина бинед, дӯстони азиз. Ина уровен карда монда. Hozir bu plintuslarni qo'yib chiqadi-da bu. Shuni qistiradi, shundaymi? Buni shunga qistiradi. Buni zubi bor uni ichiga. Zubi bor, ha? Buni qistirsangiz o bo'lmaydi qayta. O bo'lmaydi, tamommi? Tamom. Agar almashtirmoqchi bo'lsa, o'zlari o'zimiz almashtiramiz, uni qiyin masala. O'zimiz bir takasdan ochib almashtirib beramiz. Tushunarli. Hozir bu yoqqa qanaqa gul bo'ladi, xudo xohlasa? Xudo xohlasa endi guli pechatini qora svet bo'ladi bu yerda. Hozir shu tayyor bo'lganini bir ko'rsatsak bo'ladi. Bo'ladi, обязательно. Do'stlar aziz, hozir ҳамин дар ҳамин ин парада бо пароходда чӣ хел дизайн tayyor кардаgan, hozir barои шумо нишон медиҳем, материалашро як бор тамошо кунед. Shundan bo'ladi, xudo xohlasa, tortilib, aka. Ина материалаш, дӯстони азиз. Ина ин ҳозир кашида хушрӯ мекунанд. Ҳамаш мақсад ҷинҷош гум мешавад. Буни устida klonkasi bor, a? Shunaqami? Bor, bor, ustida klonkasi yo'qmi? Bor. Vaqtiki ustiga urib bo'lgandan keyin klonkasini yechib olasiz, shunaqami? Ha, shunaqa. Ina do'stlar aziz, gula bilan chiqib xushroq ast. Бисёр кас медонад дар бораи натиҷаи потолок, чӣ хел истифода бурдесен, бемалол дар комментария нависед. Bu размери nechiga nechi aka? 6ga, buyog'i 5 metr mayli shu. 6ga 5. 6ga 5. Размер ин 6 va 5 мешавад, хеле рафтаги. Hozir hamina shuni hozir taqriban necha minutda yopishtira olasiz? Bir yarim soat vaqt ketadimi? Yo'q, 20 minut ketadi. 20 minutda. Hamina do'stlar aziz, 20 minutda taqriban chasponda but mekinadi. Endi obunachilarimizga tushuntiraylik. Haligi gipsokardon patologdan buni nima afzaliyati bor, shuni bir tushuntirib o'taylik. Misol buni nima uchun biz ursak bo'ladi degan savol bo'lishi mumkin. Gipsokardon ham qilsam bo'ladi-ku deganlarga nima javob bersak bo'ladi? Arzon bo'ladimi yoki guli chiroyli chiqadimi yoki dunyoda chiqadigan hozir zamonaviy bo'lgan trendga chiqqan sababligi shumi? Endi zamonaviylikka ham endi hamma faqat gipsokardon urish kerak emas-ku. Bu narsa endi gipsokardonni ritga ishlatib qo'ygan. Moskvaga bu narsa bilan bo'lib ketdi. Уже moda bo'lib ketdi. Hamma tomondan emas u yerdan. Aha, tushunarli. Ина дӯстони азиз, акнун ҳозир дар тренд буромадаги потолоку натиҷаи потолок мешавад. Бисёр тренда буромадаги ҳам бо эконом мешавад. Ай 80 сомон сарша то 200 сомона 1 метр квадраш тамоми вилояти шаҳр ноҳияҳо Тоҷикистон рафта бемалол рафта усаноб ката метиҳад. Занг мезанед, чанд квадрат доред, ҳамаша ҳисоб китоб мекунад, мебарад, чен мекунад, кадом гулиш маъқул бошад, мераваду часпонда мебиёяд, худо хоҳад. Акнун бошед дигар хонадон бози тайёр шудаги ва ишо нишон медиҳем. Мурсам бошхона хонани ko'rsatamizmi? Shu xonalarmidi? Yo'q, bu narklar. Bu ham urasiz, xudo xohlasa. Nasib va endi bularni iparada mina hozir patolog sha nav mezana, xudo xohlasa. Акнун hozir ham хел истодааст. Болош ина тамошо кунед. Hozir tayyor shudagi xonash ham ҳаст ва ишам нишон медиҳем. Xo'p, bu tomonimiz tayyor bo'lgan-a? Tayyor bo'lgan. Ina yak mebiyем. Тамошо кунед, дӯстони азиз. Ина. Bu xonamiz nechiga necha aka? 5ga 3.20. 5ga 3.20. Ин хонамон 5 ба 3.20 мешавад, дӯстони азиз. Гула бинед, чӣ хел хушрӯ буромадаги. Endi hozir lyustra joylarini teshib to'g'rilab berasiz yoki lyustralarni o'zi yopishtirib? Tayyor, o'zi tayyorlab qo'yibmiz buni. Tayyorlab qo'ygansiz, bemalol o'zlari yopishtirib, o'zlari o'ldirib qo'yaveradi. Ha, tayyorlab qo'yib. Ina bинед, дӯстони азиз, ина 5 ба 3.20 мешавад размери хона. Бинед, чӣ хел хушрӯ буромада. 1500 дизайнаш мепартояд, кадомаш маъқул бошад, бемалол шумо ҳамин гуна патолог хонатона хушрӯ кардан мегиред. Sovuqqa qanday bu? Issiqqa qay tashlab o'rmaysiz? Sovuqqa hech narsa qilmaydimi? Hech narsa qilmaydi, 100%. 100%, ha? Necha yil garantiya beramiz taxminan endi? Qiyin masala. Sovuqqa yorilib ketmasligi uchun, issiqqa osilib qolmasligi uchun. Unisini bilmam, endi turaveradi bu narsani nima deyin? Bir faqat teshmasa bo'ldi. Bo'ldi, tamom. Javob bunga. Do'stон aziz, 100% kafolat дорад, мегӯяд, ягон кас шикоф накунад, бемалол барои шумо хизмат. Агар teshik bo'lib qolsa, osilib qolmaydi, shu joyida yig'ilib qoladi, tamommi? Endi hozir teshib ham ko'rsatib berdim. Necha joyga ko'rsatgan joyim bor. Endi hozir bu yerga burun mavlar bo'lsa edi, o'zi ko'rsataman teshib. Uradi, mana shu kalsoj kesaman. Keyin kalsoj yopishtiraman. Ana undan uni ham ko'rsangiz bo'ladi, farqi yo'q uni. Agar mana bu teshilib qolsa ham kliylab ketmaydi, kliylab javob berib qo'ldan keladi. Bo'ladi, ha? Oyanda kesilib qolsa ham kliylab bilinmay ketadi. Kesilmaydi, teshilishi mumkin, hayotda kesilmaydi. Tushunarli. Vaqtiki bisor кас savol metiyat, in diridan meravadi yoki ne? In akun mumkin shikof shidanashi mumkin, lekin diridan nameradi. Shuni vaqtiki diridan raftam, ina klekada bu xushukada mешавад. Акнун hozir diga xonasha berib nishon betaman barои шумо. Xo'p, ин пара мебием. Ака bir ko'ramiz bo'lsam xonada ham. Mayli, Ина. Ин xonara бинед, дӯстони азиз, чӣ хел буромадааст. Bu uyda razmerimiz nechiga necha aka? Bu ham shuni o'zi. 5 ga 3.20. Ha. Ина ин размери хонамон 5 ба 3.20 мешавад. Ина бинед, ин хонада гули зарда интихоб кардааст. Bu uyga uyda egasi shu xonaga shuni qo'yib beriladi deb tanlagan, shundaymi? Shunday degan, mana shuni tanib. Hozir mana shuni men sizga teshib, kolsa qo'yib beraman. Tushunarli. Hozir ya'niki lyustran joyga. Lyustran joyga. Aknun boshad hozir mobayni joy lyustrada shikof mekran nishon metim-ku, чӣ хел шикоф мекунад ва чӣ хел дрида намеравад, ҳамаша барои шумо мефаҳмонем. Кора сар мекунем. Boshlaymiz bo'lmasam? Boshlaymiz mana. Ина дастшонда як корча ҷои ҳамон люстрада шикоф мекунад, тамошо кунед. Ина. Okey. Ина нигоҳ кунед, дрида намеравад, бемалол. 100% kesib oldim, ko'ryapsiz, biron ketgan emas. Хел шуп шоп шуда намеравад. Куҷоша диронден, ҳамуҷаш дида места, тамом. Buni qo'yganing sababiki boshqa joyga ketib qolmasligi uchun. Kattaroq teshib shundaymi? Ha. Ина ин лентара мемонад, ҷои листура шкофша калонтар карда мемонад, дигар ҷо дурида намеравад. Ина ҳозир страховка инда ҳама uchun. Ина yo'q, bismillah. Mana tamom. Shuncha ishda. 100% men javob mana hozir ko'rdingiz-a, ketmadi. Ketmaydi mana. U mana qarang. Ketmaydi, tushunyapsizmi? Ина бинед дӯстони азиз, ина тамом барои шумо чанд сол бошад ҳам хизмат карда мегирад иншоалло. Misol o'zi aytganingizga yirtiladi degan gap yo'q-da bu yerga. Bir xil o'ylaydi, pichoq tegsa ketib qolishi mumkin deydi, unaqa emas, shundaymi? Mana ko'rdik. Ina bинед дӯстони азиз, яхелаш бо мумкин савол метиҳад, порча назадем, балки течида меравад, хеле нест. Ҳамон куҷо шикоф кардем, ҳамон ҷо шикоф шуда меистад. Xo'p, agar kanalimizni nomidan chiqsa, uyda объёми kattaroq bo'lsa, biron so'm skidka arzonroq qilib berasizmi, xudo xolasa? Nasib 100% javobim. Javob bilan, ha? Ина дӯстони азиз, ҳолати натиҷаи патология часпондаsan yo'q, men chiqib chaspонад. Дар як рӯз чанд квадрат бошад, барои шумо часпонда установка карда мегирад. Манзили мо ноҳияи Ҷайҳун мешавад, тамоми шаҳр ноҳияҳо бошад, барои шумо хизматрасонии худашона мерасонад дӯстони азиз. Натиҷаи патология бинед, чӣ хел уже часпондаро сар кардам. Бемалол худо хоҳад барои шумо 10 сола 15 сола хизмат карда мегирад иншоаллоҳ. Шу бурон ҳозир акнун шавшид ин хона роли монтажша пайваст кардаги нест, монтаж тайёр аст, светша пайваст кардаги нест. Натиҷаи патрол дар кор бошад, рақамҳо дар зина ор ҳаст, бемалол занг зада муроҷиат мекунед. Ҳозир bizni bu qilgan turgan joyimiz Qumsangir, Jayhun ноҳияси. Ҳозиранги манзилимон ноҳияи Ҷайҳун, деҳаи колхоз Киров мешавад, дӯстони азиз. Рақамҳода бемалол занг зада муроҷиат мекунед. Тамошо кунед, як бор дигар аз наздик нишон медиҳем, тамошо кунед. Чӣ хеле хушрӯ баромадаги дӯстони азиз. Бисёр ҷода хеле угл намекунад, ростакӣ боша мекунад. Ин бародарам агар хеле ранги г ҳарф бошад, тайёр карда метиҳад. Тамошо кунед, чӣ хеле хушрӯ баромадаги. Бемалол занг зада муроҷиат карда мегиред, дӯстони азиз. Дӯстони азиз, ина рақамҳо дар зери навор ҳаст, бемалол занг зада муроҷиат кунед. Агар аз номи канали Колхозобод ТВ занг занед, барои шумо боз ягон сум скидка танқид дода мешавад. Хулас, натиҷаи патолог касоне ки хонаша ҳамин гуна хушрӯ кардане бошад, марҳамат рақамҳода занг мезанед. Видеоро максимально поделись кардан фаромӯш накунед. Бемалол занг зада муроҷиат кунед. Тамоми шаҳр ноҳияҳо Тоҷикистон бошад, рафта установка карда ҳамин гуна хонаи шуморо хушрӯ карда метиҳад. Натиҷаи патолог марҳамат дар хонаи шумо мумкин ягон бо дизайн хушрӯ бошад, часпонда мегиред. Саломат бошед дӯстони азиз. Mayli aka, ishingizga omad. Sog' bo'ling, charchamang. Xudo xolasa obunachilarimiz chiqsa, telefon qilib, chiroyli xizmat qilib berasiz. Ishingizga omad, charchamang. Xo'p.